ассалому алайкум тамошобинони азиз, ток-шоуи Печутоби замонро оғоз менамоем. Меҳмонони азиз, ҳамаи шуморо ба студияи телевизиони Симои Мустақили Якум хушомадед мегӯям ва мавзӯе ки имрӯз мо интихоб намудем бо тарбия, маданият ва одоб вобаста аст. Мо дида истодаем ки вазъияти зеҳнӣ, маънавӣ ва ахлоқии ҷомеа тағир меёбад. Агар имрӯз ба ин масъала чашм пӯшем, оянда чиро интизор шудан мумкин аст? Инак мавзӯи имрӯзаи мо чунин унвон гирифтааст: арзишҳои маънавӣ ва ахлоқӣ дар шуури одамон. Як навор ва мо суҳбатро дар студия оғоз мекунем. Марҳамат, таваҷҷӯҳ кунед. мукаррам холматви 61 сола имрӯзҳо аз тарбияи нодурустии ҷавонон, дур шудани меҳру муҳаббати онҳо нисбати падару модар, эҳтироми калонсолон, дар мавриди худбоварӣ, гапногирӣ ва дар хислату рафтори насли наврас изҳори нигаронӣ дорад. Вай мегӯяд тарбия ва рафтору кирдори ҷавонони имрӯза аз солҳои замони шӯравӣ, яъне давраи ҷавонии онҳо ба куллӣ фарқ мекунад. холаи мукаррам нақл мекунад ки пештар вақти аз кор баргаштани падару модар, дар хона будани фарзанд ва иҷрои супориши падару модар аз ҷониби фарзандон ҳатмӣ буд. Кор биён агар хонанда бошта мегуфтанд. вазифахонагӣ дода мебарафтанд то омаданашона ҳамона када намонид. як рӯз ду рӯз ҷарима медоданд, акун ҷаримашон ва гап намезаданд. ё авқотхӯрӣ ё авқот кунӣ дагар намехӯйданд, нигоҳ намекарданд, чашмашонро пӯшт меистоданд. вақте ки акун нодуруст акун кор кунем хел буданд. дарсомо ё тайёр накунем агар ҷарима ҳама хелак буд. мукаррам холматва истиқоматкунандаи ҷамоати деҳоти ғозиёни ноҳияи бобоҷон ғафуров мебошад. вай соҳиби 5 фарзанд, аз ҷумла 3 писару 2 духтар, 3 келин, 15 набера ва 4 абера мебошад. аз собиқаи зиндагии худ мисолҳо меорад ва тарзи тарбияи падару модарашро имрӯз дар зиндагӣ барои фарзанду набераҳояш истифода мекунад. ҳамаи фарзандонаш соҳибмаълумот шудаанд ва дар риштаи соҳибкорӣ фаъолият карда зиндагии худро пеш мебаранд. дар тарбияи набераву абераҳои худ модар калон бепарво нест. аз рӯи гуфташ онҳо низ ба муҳити оилаи худ одат карданд ва ба дигар ҳамсолони худ таъссуб намекунанд. ҳамин чихел ҳамин муҳити зиндагии хона ҳам хел бошад, ҳам хел мебарафтаст бачаҳо. ҳозир ба дуруст бачаҳо хайра мебиён дарс барафтастиям ё омдостиям, ин дарсама кунам ва иша кунам мегуфта. худои шукр ки мепурсад чанд ба рафтӣ, чанд ба омдӣ, лекин ба назор мекунем оянда дошам. қаҳрамони гузориши мо бар он ақида аст ки дар шароити имрӯза бояд тарбияро вобаста ба хислату рафтори фарзанд ба роҳ монд. ҳангоми мушоҳида шудани ягон хатогӣ ё кори ноҷои фарзандон ҷанг карда ба онҳо фишор овардани волидонро дуруст намеҳисобад, зеро дар ин ҳолат мумкин аст ки фарзанд боз ҳам якрав шуда эҳтиромаш нисбати падару модари худ кам шавад. ҳатто дар баъзе ҳолат тамоман бероҳа шуда иззату ҳурмати калонсолонро фаромӯш мекунад. аз ҳамин сабаб тарбияи дурусти фарзанд пеш аз ҳама аз волидайн вобастагии калон дорад. ҳамон вақте ки ғурурнок мешад ку ҳам ба нигоҳ када сали пасай паст када вақти дурустиша ё нақл када одамои нағза бисёртар нақл кунид агар ҳамаҳо гӯш када секин нақ шуда мебарафтасан ваш. ҳозир аку сали шӯхӣ кунад хай шӯхаш нестису ахи вай ам хела кадас нақс хонд нақс вай шуд институт ба дохил шуд биё туям хе кун гӯед дарси иловаги равами ё ин кунам мегуфта як дилиш пуста ҳама осонтар мешудааст. вақте ки сахт ҷанг мекунӣ не гӯш намекардигӣ мешудааст. ҳамон вақте ки ваяш балоғат ба мерасад ҳамон мушкилтар ку сали гап гӯш намекардигӣ мешад ё партуфта мебаравад. вай зӯру ман немиёд чӯ шумо мумкину ман ба мумкин не мегӯяд ҳамона хорафташ киди фаҳмонида агар мефаҳмидаст тезтар мефаҳмад. дар ҳамин ҳол ҷомеашинос Очил Зоидов оиди арзишҳои маънавӣ ва ахлоқӣ дар шуури одамон мегӯяд ки ҳар як рафтору кирдору гуфтори шахс бояд вобаста аз вазъияту шароити имрӯза дида шавад. вай таъкид кард ки замона тағир наёфтааст. кирдору рафтори бади одамонро ба шароити имрӯза вобаста кардану баҳона ҷустан тамоман дуруст нест. тарбия аз худи шахс вобаста аст, на аз замона, мегӯяд ҷомеашинос Очил Зоидов. мо вақте ки дар бори арзишҳои маънавӣ сухан меронем, онҳо бетағйир мемонанд чандин ҳазорсолаҳо, лекин мазмунан тағйир меёбанд. чунки некӣ вай ҳама вақт некӣ аст, гандагӣ ҳама вақт гандагӣ аст ва барои он ки мо
аз ягон кас як чиз талаб кардан лозим шавад, агар мо бояд худам ба ҳамин арзишҳое ки мутобиқ шавем. ҳар як рафтору кирдори инсону гуфтораше вобаста аз вазъияту шароит дидам. профессор очилзоидов дар мавриди эҳтироми калонсолон аз ҷониби ҷавонон гуфт ки на дар ҳама ҳолат ҷавонон ҳақ ҳастанд. онҳо бояд маслиҳати калонсолонро гӯш кунанд. дар ҳолати нописандӣ ва ноҳурматӣ пагоҳ фарзанди онҳо низ ҳамин рафторро ба падару модар ё бобову бибии худ раво мебинанд. баъзе ҷавонҳо ва калонсолон роҳи нағз нишон метиҳанд ки ҳамин коркунии корат барор мегирад. аммо мегӯям маслиҳати хуб тиядагар обрӯи эътибори калонсолон баланд мешад ва ҷавонон ҳурмат мекунанд. агар маслиҳати нағз дода натавонад ёрдам карда натавонад, инҷа як арзиши аҷоиб ҳаст ки хай мо падаромо тарбия карда буданд, мегӯем ки ёрдам карда натавонӣ зарар нарасон. наворо тамошо кардем. тамошобинони азиз, дар барномаи имрӯзаи мо устоди донишгоҳи идоракунии шаҳри Москва профессор доктори илмҳои иқтисодӣ Асрор Алиҷонович Уронов иштирок мекунанд. устод ба барномаи имрӯзаи мо хуш омадед. ва дар барномаи имрӯза боз як навоварӣ ҳаст ки аз он қаблан мехоҳам тамошобинонро ҳам огоҳ кунам. имрӯз мо дар барнома тариқи фосилавӣ онлайнӣ, яъне мустақим бо боз як нафар устоди арҷманди мо, олими шарқшинос, устоди донишгоҳи шарқшиносии шаҳри Москва дар тамос ҳастем. алҳол устод моро ҳам тамошо ва ҳам гӯш карда истоданд ва дар рафти барнома албатта вобаста ба мавзӯи имрӯза ки арзишҳои маънавӣ ва ахлоқӣ дар шуури одамон унвон гирифтааст, нуқтаи назари устод Дадухоновро ҳам мешунавем албатта вобаста ба ин мавзӯъ. алҳол хуб, ман бисёр мехостам ки муаллимаи маданиятшиноси мо, марҳамат устод, мафҳумҳои одоб, маданият ва арзишҳои хуб ахлоқиро, маънавиро ба мо камтар кушода медодед, баъд боз суҳбати мо боз хубтар мешуд. он нафаре ки соҳиби одоб аст, он нафаре ки дорои арзишҳои ахлоқӣ аст, соҳиб маданият гуфта метавонем. асоси маҳаки маданият ин ана ҳамон одоб ва риояи арзишҳои маънавӣ аст. арзишҳои маънавӣ аз куҷо сарчашма мегирад? мо чӣ хеле ки дар навор дидем, ҳамагон такя кардан ба тарбияи хонаводагӣ. дар саргаҳи тарбияи хонаводагӣ ана ҳамон бузургсолҳо ва асосан модарони мо меистанд. дуруст аст, замона дигар шудааст, лекин инсонҳо ҳамон инсонҳо ҳастанд, ҳамон сохтор, ҳамон инкишоф, ҳамон дигар, лекин имрӯз арзишҳои моддӣ аз арзишҳои маънавӣ зиёд шуданд. барои ана ҳамин ҳам имрӯз мо қадру қимати хешро аз даст дода истодем ва ман фикр мекунам ки бояд аслан модарон тарбияи дурусти хонаводагиро ба дасти худ гиранд. чун шоир мефармояд ки дар дафтари маорифу омӯзгор нест он тарбият ки зодаи домони модар аст. хуб, устод Асрор Алиҷонович, ман бисёр мехостам ки акнун ба суҳбат пайваст шавед ва барои он ки боз ҳам барои тамошобини мо наздиктар шавад бо мисолҳояш, лутфан мегуфтед ки арзишҳои маънавию ахлоқӣ кадомҳоянд аз нигоҳи шумо? марҳамат. ва оё воқеан ҳам он арзишҳо имрӯз коста гардидааст? бисёр ташаккур. ман мехостам ҳамирӯза мавзӯъро ба таври васеътар дида бароем, агар иҷозат бошад. мавзӯъ аз нуқтаи назарӣ агар се гурӯҳ тақсим иерархия тақсим кунем, аз хонавода сар мешавад арзишҳо, баъд мешавад як мебахшам, ман баъзе калимаҳои рӯси кор мефаҳмам, определёни социални группа мегӯем, як муҳлат гурӯҳҳои муайяни иҷтимоӣ ки вали ҷомеа ташкил намекунад. як ҳамон гурӯҳҳо ва арзиш пайдо мешавад, баъдан арзиш ҷомеа ва пайдо мешавад. ҷомеа агар ҳамин арзишҳо агар ҳами минтақаҳои гирем агар гӯянд ки арзишҳо барои мо мувофиқанд, арзишҳои миллӣ пайдо мешавад. арзиши миллӣ ҳами як се иерархия гирем агар арзиши миллӣ, арзиши ҷомеа, минтақаҳо ё маҳалҳо, баъд ана хонавода. масалан он арзишҳое ки хуҷанди бостони мо ба ҳаст, фарз кардем вай арзишҳо шояд ки дигар минтақаҳо набошад.
шояд он арзишҳое ки дар дигар минтақаҳо ҳаст дар шаҳр нест. онҳо мумкин аст ки онҷо арзишҳои беҳтарин бошад, лекин мо ҳол ҷорӣ нашудааст. лекин дар миқёси як миллат, як территория. ҳама ман бисёртар ҳамин чизҳое назарам мегирифтам ки чунки барои шумо шахсоне ки муқими инҷа зиндагӣ мекунанд шояд ки ин қадар маълум нашавад. барои шахсоне ки дар мусофират ҳастанду солҳои толӣ намебиёнд, баъд як омадамонанд мегӯянд ин арзиш нав пайдо шудааст, ин арзишҳои кӯҳна чӣ хеле нағз буд, куҷо рафт вай. аз ҷумла худи шуморо ҳам ба риққат ба ҳайрат овард. мисоли оддӣ ки ман 2 сол боз набудам аз соби ковид 19 вақте ки омадам дар маҳаллаҳо дида истодон ҳозир азои мотам ҳаст, фотиҳа ҳаст, фотиҳа ва ҳеҷ кас намебурад гӯед. ман мефаҳмам ки вай як миқдор воҳима ҳаст, як миқдор вай фарз кардем замонҳое ки ковид набуд, зангӯлаҳо буд маҳаллаҳо. зангӯл задан муисифода пеш аз қафо ёшако ҳама як худ як тараф шуда қити мерафтем, ҳама як дуои фотиҳа меомдем. ҳозир ягон масалан як тами фотиҳа шуд поёнба, аз маҳалла мо ҳеҷ кас набаромад. ҳол дар бори гузарондани касал нест. ман фикр мекунам ин як мисоли оддӣ овардам барои гурӯҳи социали як маҳалла гуфтам. шояд ин гапи ман матаиба дахлаш ё ки тарафи унҷо мувофиқат накунад, тарафи аз хуҷанд дуртар маҳчоба ин ман таъсир. лекин муаллимаш хеле гуфтан арзиш гуфта чӣ мегӯем? агар арзиш гуфта чӣ гӯем? он чие ки инсон, гурӯҳи инсонҳо ё ҷомеа барои худаш қадр кардагӣ аз килдор, рафтор, амали инсонҳо қадр карда ва ин қадрияти ҳамин гуфтагиҳо дигарро ҳам риоя мекунанд. он гоҳ мегӯяд ки ин арзиш ценност, ин арзиш. хуб барои он ки арзиш дар ҳақиқат амал ба ҷорӣ шавад ва бояд мактаб дошта дорад. мактаб, институт ценности. институт ценност аз куҷо пайдо мешавад? ценността аввал як правила ҳаст, правилаш нормаш. яъне арзишҳо ҳам меъёри худро дорад, қоидаҳои худро дорад. албатта. дуюм элементе ки ин институт ба ҳаст, мактаб ба. дуюм ин русиба ин хем мешавад методи принуждения или методи исполнения. масалан агар мо қоидаи барорем, бояд чӣ хеле вая истифода кардан. методи усули истифода кардан, усули маҷбурӣ ду ҳолат. баъд ана сеюм элементи ҳамин мактаб, институт, ин контроль, назорат кардан, назорат бар болои ҳамин чиз. ҳамин агар се элемент бошад, мо мегӯем ин мактаб устувор аст. ҳамин мактаб устувор бошад, пас арзиш устувор ҷорӣ мешавад. хуб имрӯз чӣ хел баҳогузорӣ мекунед? оё ана ҳамин мактабҳо воқеан ҳам ҳаст, амал мекунад ва устувории ҳамин арзишҳоро нигоҳ дошта истодааст ё не? ман бисёр бо диққат гӯш кардам профессор Очилфан. як қисм гапшон ки ман розӣ, як қисми гуфташон ки ман розӣ не. инсон то рӯзи қиёмат як хел мемонем. ҳамин чӣ ки мо аз замин гирифта тановул мекунем, аз вай зиёд мо тановул намекунем. ягон аз осмон намебиёд ё химиката гирифта тановул намекунем. замин моя мехӯронад, замин моя мепӯшонад. лекин арзиш тағир ёфта истодааст. аз ҳисоби чӣ гӯед? дигар аз ҳисоби технология. технология мои арзиши мо мафкумое дигар карсо чӣ мегӯянд фикррони мо тағир додааст. тафаккур. технология бол ман ҷо қайд кардам, ҳозир мебахштам якумаш технология бошад. сони баъд трансформатсиони факторҳо пайдо шуда истодааст. фактори трансформатсия. ғайр ин ки зиддият арзиши ё кам мекунад зиёд мекунад, трансформациони фактор. мисол агар дар даври советӣ он вақт қариб як 90% аҳолӣ средний слой мегӯем миёнаҳол буданд. миёнаҳол ба як муайян қонуну қонуният буд. хонаи ҳама хеле як хел люстра буд, як хел гилем зада монда будем, ҳама фикррони як хел буд. қариб ҳозир трансформациони фактори бузург ин поляризация общества, ин ҷамъият тақсим шуда истааст ба бою камбағал. ин факторам ниҳоят дараҷа коста ҷои вай ба дигар элементҳои дигар арзиши оварда истодааст. арзиши дигар оварда истодааст. масалан одами серпул
ببینید میان کوچه ماشینش میام مغازه داروخانه در آمده شب دیدم میان کوچه مونده در آمد وای بوی وای جیپ نمرش 007 همین خیلی گواه خودش نورش $1000 میستد اوینا از تیپ گون کنیم خیلی یک بوی کن وای اینه میگه که ارزشی مو باهلی ارزشی پارکوف کردن هم نیست ولی تو نرم این چیز نشده که نرم نیست همین چیز بیام مو نرم نیست یا که زبان بیام تکنولوژی گفتم که زبان واسه یک از میگه من پاس کردم تو پاس کن چی فهمیدید شما فهمیدید یکسی میگه این چی گفتی بگو نمیشه من نام کردم نام فرستادم تو نام فرستادم زبانی مویم ولی ارزش به تغییر دادن نکنه تغییر نیافته چون تکنولوژی پیش گذشته باید که جامعه ارزش تغییر پیدا کنه وای با انا همون جامعه شهروندی باید کار کنه مو کار نمیکنه مو کار کردن نمیشه این چیز هست ممکن این چیز باشه لیکن عمل نمیکنه پهلوی دیگری مسئله حاجی دامولو شاید از اصل تربیه دینی مبین اسلام کمی دور موندنی مثلا بعضی از طایفه آدمان با پسشوی همین ارزش‌های معنوی و اخلاقی آورده رسانده است خب مرحمت اندیشه شما دقیقاً ما با منبع‌های معتمد اسلامی نگاه میکنیم خو قرآن خو حدیث خو اجماع خو قیاس یکی از موضوعهای اساسی و ها درباره ارزش‌های معنوی آیات‌های بسیاری هست حدیث‌های بسیاری هست فتواهای بسیاری هست حتی قرآن عظیم شان برای عبرت گرفتن از کتاب‌های پیشینه از کتاب‌های گذشته ارزش معنوی همون کتاب‌ها را خاطر رسان می‌کند قرآن عظیم شان کتاب الهی لیکن ارزش‌های معنوی که از حضرت آدم سر کرده تا نزول قرآن خداوند همونها را برای عبرت انسان‌ها نیکش بیان می‌کند عبرت گرفتن برای از همون چیزها خودداری کردن یعنی بدش بیان می‌کند یک آیت کوتاه می‌بریم خداوند برای خاطر انسان‌ها ارزش‌های معنوی اجدادی گذشتگان خود گم نکنند خداوند در قرآن میگوید که ان هذا لفی الصحف الاولی صحف ابراهیم و موسی این ارزش‌های معنوی که در قرآن برای شما ذکر کرده می‌شود اینها نو نیستند اینها را خداوند در کتاب‌های آسمانی ذکر کرده است گفته صحیفه‌هایی که به حضرت موسی و ابراهیم نازل شده همونها را مثال می‌برد از این معلوم میشه که البته در هر عرض زمان از کتاب اولینی که صحیفه‌های اولین آسمانی که ذکر نازل شدند به پیغمبران در همه هوای‌ها البته با این ارزش‌ها دور و زمان خود یعنی وای‌ها را خاطر رسان می‌کنند به وای‌ها ارزش می‌گذارند بسیار چیز خوب پرسیدید یکی از جبهه‌های این چیزها را پس شدنش و دشوار شدنش ما دور بودن از اخلاق نیاگان خود که تمام نیاگان ما را ما اگر کتاب‌هاشون نگاه کنیم همش از اسلام از قرآن از سنت است یکی از چیزهایی که ما دور شدن این از قرآن و از سنت دور شدن است چون که مثلا یک مثال یک حدیث پیغمبر علیه السلام میگم پیغمبر خود میگه کل مولود یولد علی الفطره هر یک طفلی که از مادر تولد میکند برای قبول کردن هوای همون طبیعت انسان کودک تقسیم کرده شده است یک جای خالگی هست که وای برای همون گذشتگان ارزش‌های معنوی گذشتگان جای کردن است این وظیفه پدر و مادر است که هوای در وقتش اگر هوای جو کند میبینید که اخلاق همون فرزند تربیت همون فرزند آینده همون فرزند پدر و مادرش مطیع شدنشه ان همون چیز وای میکند منفعت اما اگر در این چیز بی‌پروا شود مثلا امروز دوره استاد ذکر کردن یک دوره هجرت و دیگر برای وای در این وای فرزند مادامی که پدر و مادرش وقتش به خدمت نکرده همون جای خالگی که باید که هوای به همون چیز پر میکرد از هوای بی‌پروا شود امروز فرزندش میبینید که به هر راه میرود چون وای وقتش اهمیت نداد همون جای اساسی را با چیز اساسی یعنی یک بیماری را با یک دوای ابدی یعنی دوا نکرد فهمو تشکر استاد اکنون نگاه کنید اینجا واقعا هم ما کاستشوی همین ارزش‌ها رو گفته ایستادیم سبب جسته ایستادیم و گفتیم که پیش از همه با تربیت نیز وابسته است همین حالت شاید تقاضای زمان است که مثلا همین ارزش‌ها تغییر یافته ایستادند یک هفته پیش یک استاد کدی هم صحبت شدیم همون گفتن ویم مسکو تام کدگی سینوسولی همین استاد ویم گفتن که همین دوری پیش به حساب میانه اهالی
ҳар як давлата иқтисодиётш медорад, иқтисодиётш. агар ки ҳамун қишри миёнаи аҳолӣ аз 70-80% зиёд бошад, ҳамун давлат иқтидораш мустаҳкам мешавад. хоҳ аз тарафи иқтисодиёт, хоҳ аз тарафи маданият, хоҳ аз тарафи спорт, ҳама чиз. ҳозир ҳамин давра шуд ки ҳамин қисми миёна анча кам шудагӣ мегӯяд. мумкин як 30%, мумкин 28% шуда бошад. мобайни анча боёю анча камбағало ҷудоям васеъ шудааст. ҳамчи хеле ки ҳозир устод гуфтан миёни кӯчава ҷипаша монда дароядост мошинаша. чува? вай дина ҳамин қисми поёнанда буд, камбағаланда буд. имрӯз ҳамун қисми миёнава нагузашт, якбора қисми саём ба ҳалос кард. якбора бой шуд. як насл бояд иваз шавад барои амин якта уравин дуюм уравинба гузаштан ба. ҳозир ки одамо амин ҳиссаи поёни, ҳиссаи дуюма нагузашт, якбора ҳиссаи саём ба ҳалос кардосян, якбора пулдор шудосян. якбора пулдор шудан ин осон не. ман чанда пулдорои калонҳо ки шида суҳбат мекунам, ман мегӯям хамина шумо худо ҳамин қадар додааст, меҳрубонӣ кардааст, якбора ҳамин қадар доро шудид, ҳамин шумо савоҷоб шавад, агар савоҷоб карда метавонед мин наскол ки гӯям ҳамин тоза ба даст овардагӣ гӯям, мегӯям ки ман ҳар як дирамаш ба ҷавоб метиҳам ба ҷуз миллиони якум. яъне ки якум миллиони чӣ кор кардӣ ман ҳеҷ кас ба намегӯям, чунки то якум миллиона вай ҳамун ҳисси поёнанда буд, камбағалонда. баъди якум миллион якбор ондан бад вай дуюм ҳисси нагузашт, саём зинава ҳалос кард. яъне ҳамин дуюм ҳиссае ки нагузашт, дуюм зине ки нагузашт, вай тафаккураш оли успеҳ накард, секин ба гуфти маълим медленный постепенный трансформации нагузашт. вай якбора саёмаш ба ҳалос кард. ҳамбо вай худаша нарх дода наметавонад. арзишҳои ахлоқӣ ӯсу юзад, арзиши худаша нарх дода наметавонад. вай мегӯяд ки мана хонам каломи шуд, нархи ман манамин, ман бой. ҳоло ки вай калаш ҳоли ҳамун поинанда. ҳоли вай ахлоқиша секин дуруст карда наҷдакур. як дасткушод шуда, як кас ба ёрдам дода тониста наҷдакур. як кас афтидагӣ хизонда наҷдакур. секин ярӯз 5 сӯм ҳадя монад, ярӯз 10 сӯм ҳадя монад, ярӯз якта мактаб ба ёрдам монад, ярӯз як қишлоқ ба ёрдам мекунад, як раҳша асфалт мекунад. ҳамин зиноҳи агар секин гузарад, агар арзишаш, арзиши ахлоқашам, арзиши худашам як хел баланд мешавад. агар ки вай якбора якум зина саём ба ҳалос кунад, якбора пулдор шавад. ҳамин дуюм зине успеҳ намекунад, ҳоли калаш якум зинанда, кисташ саём зинанда. ҳама вай миёни кӯчу мошинаша медорад, мегӯяд ки мошинаме бенитон, мана набенитон, чунки ман ҳоли худам нархи худама намедонам, мошинаме бенитон. мана мошинам ки нарх кунитон. моддӣ аз маънавӣ боло меистад. мана хонамба нигоҳ карда нарх кунитон. мана дарвозамба нигоҳ карда нарх кунитон. ҳоло ки тахтаки дарвози хушрӯи кушода дароядгар дуни хону як даҳшатое мегӯяд, як ҳақоратое мекунад ки ҳайрон мешуд, мегӯяд ки ин хонаю дабдабаноки нигоҳ карда, вай каллае бенид мегӯяд. вай хонаю хушрӯи вай манзараи як боға бениду, вай суҳбата бенид. фарзандаш ба гап занадагар мебашид ки як калимаҳои ҳайвоние гирифта гап мезанад. ҳама ба ин арзишҳо анча чиқад ки маълим гуфтан коста шудагию аз ҳисоби ҳамин нав бой шудан, ҳамин бурафтост. ва ин тақозои замон аст. тақозои замон ки кистамо калон шудааст, каломо ҳоли поинанда. тамошобинони азиз, лаҳзаи реклама аст, бо мо бимонед. тамошобинони азиз, шумо барномаи Печутоби замонро тамошо карда истодаед ва имрӯз мо дар барнома дар мавзӯи арзишҳои маънавӣ ва ахлоқӣ дар шуури инсон суҳбат карда истодаем ва инак барномаро идома медиҳем. арзишҳои маънавӣ ва ахлоқӣ дар шуури одамон коста гардида истодааст. ба андешаи шумо чаро? хеле ки ҳоҷи домло гуфтанд, китоби қуръон мегӯем, арзишҳо мегӯем, асарҳои шоиру нависандагони гузаштагони худро мегӯем. ҳазорсолаҳо ҳаст ки мо то ҷаҳон буд аз сари одамфароз, кас набуд аз роҳи дониш бениёз. мардумони бихраданд дар ҳар замон, роҳи донишро ба ҳар гуна забон. гирд карданду гиромӣ доштанд, то ба санг андар ҳаме бингоштанд. ин чӣ маънӣ дорад? ҳамин ҳазорсолаҳо ҳамин чиза омӯхта ондостем. имрӯзам омӯзонида истодаем. лекин даври моҳонгиҳо ҳамина дурусттар омӯхта дарк карда имрӯз маънавиётшон дигар хелми. имрӯз ҷавонова ҳамина мо омӯзгоро, мо падару модаро арзиши ана ҳамин байтҳоро расонда натавонистостем. мазмуни ҳамин байтҳое натавонистостем ки дар шуурашон ҷо кунем ки
чаро маълима, чаро расонда натавонистест дода маслан мо меосол калонсолон ба ҷавонон шунида наметавонанд ё калонсолон намехоҳанд дода наметавонанд? хеле ки ману шундостим техника тараққӣ кардагӣ, дигар чиз тараққӣ кардагӣ, аз китоб, аз падару модари шида гӯш кардан дур шудастим. бачаҳо мои вақташ нест. ҳам ту вақташи ёвад ягон хонум меброду телефона гирифта, ягон чизи дигаре гирифта ҳамон кити машғул мешавад. мо падару модаро бояд, мо устодо бояд ба ин чиз аҳамият диҳем. беҳуда фурӯғи субҳи донои китоб аст 2 сол боз дар тамоми қаламрави ҷумҳурии Тоҷикистон гузаронда намешавад ин озмун. мақсад он аст ки ана ҳамин бачаҳо мова ҳамун чизҳое фаҳмонда тавонем ки вай дониш гирад, дар тамоми умраш вай донишаш барои вай ҷавшан шуда тавонистанаша фаҳмонда тавонистанамо дар кор. вай ҳамин ҳа донишми шудми медал гифтам, дигар гифтам, якта соҳо бурафсос, лекин хеле ки гуфтан ана ҳамун аякам зина саем зина буромаду ваянда ҳоли ахлоқи маънавие ки барои имрӯз зиндагӣ дар кор аст надорем. ба наздики як маҳаллава чағ задам мана ҳамин масъалаҳои вай кати коронавирусу дигарҳо кати бачаҳои ҷиғ задам 3-4 бача кӯчув гаштааст, бачачаҳои 10 сола 15 сола ҳамихела бачаҳо инҷа битон гуфтам омад наздам ба ҳамаш шер медонед томи ҳа арӯдаки ман ба дуқатор шер гӯягонта ҷим аз фирдавсӣ медоним аз ки медонӣ ҳа медонистам айсам буромад бачаҷон гуфтам ман имрӯз шумоҳо ва ҳамчун ҳамин намояндаи муҳалла омдам ки абр шумоҳо кити суҳбат кунам гуфта офтоби гарм ба чӯ кӯчӯ гашти ҳамад бачаҷон хонатон ба дароитон якта китоба гиритон давоми як ҳафта ва кимки ман ба 10 шер азёд кадаравад ман аҳсоби худам шумоҳо тӯҳфа метиҳам гуфтам бачаҳо розӣ шуданд вай бачаҳои 6 гапзанон када вай ба фаҳмондан дар кор лекин бачава мефаҳмондаги падару модар худаш вай надонад чӣ кор кунад вай падару модаромо имрӯз ҳушошон моддӣ ҷамъ кардананда вай пулу чиза ҷамъ карда барои чӣ мегиранд хеле ки гуфтан ҳавлу медароид ҳама ҷо шестигранка хонаҳо дароид хрустал ҳамин хел вай ҷевона нигоҳ кунед ҷевонанда ақала китоби қуръон нест 10 китоби ҳамин зарури нест вай ҷевон ҳонда ман чӣ кор кунам вай хонаҳои дабдабаи шестигранкаю вая вақте ки 2 китоба гирифта бачаам кати шишта як суҳбат дар бораи ахлоқу одоб карда натавонам ана ҳамин чизҳо коста шудааст ки мо барои ин ҳам падару модар кати ҳам фарзандо кати дурусттар ҳамин гузаштагона ривояту пандҳою чизҳои ахлоқияшона дурусттар фаҳмонда тавонистанамо дар кор. фаҳмо ташаккур. Тағир ёфтани ҳозир устод марҳамат тағир ёфтани арзишҳои маънавӣ ва ахлоқиро дар шуури одамон шумо дар чӣ мебинед? хуб саволи хуб аст. ин ҳозир замоне ки ҳаст ба фикри ман ин як давраи капитализми ваҳшӣ аст. капитализми ваҳшӣ ҳамин хел чиз ки фақат моддиёт ва моддӣ яъне чизҳои моддӣ арзишҳои моддия баланд медонад арзишҳои маънавӣ ба ҳисоб намегирад. оддитарин мисол ҳамин салом додан барои ҳама қарз лекин ина бинед ҳамин хел шудааст ки ба ки салом медиҳад ба касе ки аз ӯ манфиат мегирад салом медиҳад ба касе ки аз ӯ манфиат мегирад салом намедиҳад ё ин ки ба гурӯҳи худаш ба шомил будагӣ салом медиҳад аз гурӯҳи худаш шомил набудагӣ салом намедиҳад муаллиме ки ба вай дарс метиҳад ҳамон ба салом метиҳад дигар муаллиме ки ҳамон ҷо ба дарс метиҳад ҳамон мактаб ба дарс метиҳад вай ин ба дарс нагуфт дарс ана ин ҷои маънавиёту моддиёт гифт барои чӣ ҳамин салом додан бия моддиёта назар мегирад ҳатто ба ҳаққу ҳамсояҳо одоби салом додан ё муносибат муошират кардан аммо ҳамсое ки ҳамин ба манфиаташ мерасад ҳамон ба салом метиҳад ҳамсое ки аз ин масалан доду гирифт надорад ё ягон масалан ҳам ба манфиат надорад ҳам ба салом наметиҳад мисоли оддӣ як бор ҳамин маршрутка ва як бор шинед ҳамин баромада шинед ҳамин аз як чиз шишта мушоҳида кунед ҳамин аз як истгоҳ то 3 истгоҳа ақаллан 15 кас даро фуром мекунад ягонта медаромдик одам ассалом гуфта намедаром намегӯд ҳамин хеле як ҳодиса шуд як рӯз ҳамин салом гуфта даромдам ҳамаро дар ҳайрат гузашт ронанда мегӯяд ки акоҷон мегӯяд ҳамин рӯз бегаҳӣ буд ҳамин рӯзи дароз бо якта шумо ман ба салом додед мегӯяд ронанда ҳамин гапа мегӯяд ҳама ба салом доданам ин арзиш мо ҳозир бачаҳомо ҳама ба салом те калону хурд ба салом те хушбахтона якта дута ёфт мешавад лекин аксарият не аксарият ақаллият ҳеҷ вақт аксарияте пӯшонда наметавонад
یعنی این چیزا ما عمومی کردن ما داخل وقتی که ما خورد بودیم یک پیرمرد یا یک همسایه اگر رفتار ما اصلاح کند رفتاری کجا پدر و مادر ما برآمده وای که جنگ نمیکرد حاضر یک کودک به نصیحت کنید پدرش میبیاد مادرش میبیاد یک کم گپی میگفتیش همین تو خورانده کلان کداسیمی یعنی معنویاتش درست کن حقارت میکند هم چند همسایه ما خودم جنگ کده میتیم که حقارت نکن پدر و مادرش میبیاد تو اینا خوران داسیمی که این جنگ کده و از اینجاست که اون ارزش‌ها کاسته میگردد چی وای میشد پدرش حقارت کردن و اجازت داد یک نه گپ نزند یک کس اصلاح کند آدم اصلاح کرده که گپ زند پگاه از وای چی کار میبرم یعنی خودی پدر و مادران رو اول تربیت کردن لازم نه تربیت کردن نه تربیت و جامعه ما با تربیت اصلا همون پدر و مادران رو کی مسئول است که تربیت کند آیا شخص کلان رو مثلا الکی اون نفری که سن و سال یک معین خود رو گرفته است او رو یک نفر دیگر تربیت کرده میتواند وقتی که سخن همسایه رو برداشته نمیتواند در حالت بی‌ادبی فرزندش یعنی غرق مادیات شد و از وای همون مادیات از عالم مادیات برآوردن به نهایت دشوار است چون که وای همون یک درمی یافتگیش میخواد 1000 درم کند 1000 درمش 1 میلیون کند لیکن آخر به میراد چندین قدر پول دارد فکر میکند من چیکار کنم باز همون تفکری که من شوهر جان گفتن هم تفکر باز تفکری پایان میراد برای خودنمایشی کار همین شامل شدن به فرهنگ بیگانه باز پدر و مادر نظارت کرده میتواند اینجا ما بسیار تاکید کردیم به قشری بالایی جامعه یعنی مردمی دارا شکر خدا مثلا اویله ما من کار میکنم شوهرم کار میکنن بچه هم در مکتب های با نفوذ تحصیل میکردند امروز در دانشگاه های با نفوذ میخوانند لیکن در خانه اینترنت همه وقت داریم وقتی که اینترنت گرفتیم من گفتم که بچم همین اینترنت به مانند آب و علاب قبول کن اگر در یک روز خانه ما آب نباشد چی میشد از بیابی تنقیسی میکشیم اگر آب را کشاده مانیم چی میشد یا اگر یک روز آتش نباشد چی میشد یا آتش به سرانه به پروایانه صرف کنیم چی میشود یعنی اینترنت هم به مانند همین آب و آتش و فرهنگ استفاده بری خودش دارد معلم عزیز مثلا امروز توسط اینترنت بچهای ما زبان خطایی زبان انگلیسی بی‌ملال گپ میزنند یعنی از معلما توسط آنلاین درس گرفتن امروز به یگان مانع همان درس ها رو همان زبان ها رو از خود کردن و چیزی دیگر مثلا همین ارزش معنوی باید پدر و مادر دائما از ارزش مادی بالاتر گذارد و الحمدلله همه ما مسلمان هستیم فرهنگ و ادبیات غنی داریم من به نزدیکی یک چیز در صفحه فیسبوکی هم موندم و اینجا باز تکرار شدم میگم به یک جا دمگیری رفتیم یک کودک در دستش دوغاب اومد گفت که خاله جان میخرید من از سببی که خیلی خنک بود گفتم که نه نمیخوام وقتی کودک چند قدم دورتر از من موند در خودم به خودم تاسف خوردم گفتم کودکی بیچاره رو ناامید کردم 5-6 ساله اگر مجبور نمی بود همون برای من دوغاب نمی آورد همین وقت دخترچی خورده هم گفت که ای جان می شود که دوغاب را پولش را دهیم خودش را نگیریم بیچاره کودک ناامید شد من گویا که انتظاری همین سوال بودم در حال کودک را جیغ زده پولش را داده دوغابش را نگرفتم از ترسیانی که بچه هم بیمار نشوند و پسرم که چند قدم دورتر از ما بود از آواز پسرک که مینداری میکرد اومده وقتی حادثه را فهمید گفت که ای جان چند دقیقه پیش من یک نفری دیگرش به هم خیل کردم دختری کلانی هم گفت عجایب 2 حادثه عیناً یک خیله من گفتم 2 نه حتی 3 شاید انا همین را تربیه خانوادگی میگن و میدونید من کرته گوش گرفتم هرچند مثلا در اجیت مادی آنها از چیزی شکر خدا تنقیسی نمیکشن لیکن همه وقت در اویله باید ارزش‌های معنوی آدم و آدمگری لیک از هر گونه گری ها باید آدمگری بالاتر باشه یک نفر شخصی تربیت دیده و تربیتگر هستید اگر زمانی دوره های جوانی خود را به خاطر آورید کلانسالانی همون دوره
чӣ хел тарбия мекарданд ва ягон фарқиятро аз тарбияи имрӯза калонсолон ки нисбати ҷавонон маслан мекунанд ягон фарқиятро эҳсос мекунед? Шояд он тарбияе ки инҷо модар бо мисол фаҳмонданду дили модар ва писар чӣ хел рост омад, ин тарбия аст. Ин ягона не, албатта ин гуна мисолҳо ҳастанд, шояд камтар. Хуб, марҳамат, ягон фарқият аст тарбияи дирӯз ва имрӯз? ман хеле бо диққат гӯш кардам ҳар як нуқтаи назари меҳмонони гиромӣ. Албатта он чӣ ки мо дидем арзишҳои беҳтарин буд. Масалан, арзишҳои хай мумкин ғайри беҳтарин мегӯем ё оям буд. Лекин кадом мисол биёрам ки имрӯз ҳам арзиш моба нест. Арзиш нест. Якта арзиш бараки хонадон буд. Вақте ки бегоҳ ё вақти таомхӯрӣ мешуд, аввал калонсолон мешитанд, падару модар фарзандон мешитанд, то калонсол сар накунадага ҳеҷ кас даст дароз намекард дар сахунба. Инам як арзиш ҳисоб мекунам. Ман то ҳамин рӯза ҳамина хонаводу ҷорӣ кардан мехоҳам. Акун ҳозир гӯед бо технология азбас ки ё якташон дистансиони обучение гирифт фарзандои хона, ё якташ хону дуюм смена кор рафт, ҷамъ кардан мушкил. Ин арзиш ҳаст, то амаливи ҷорӣ кардан мушкил шудааст. Ҳамаи ҷамъ карда як вақт овқот хӯрдан. Арзиш буд мисол ба. ин хеле арзишҳо бисёр ки аз ҳисоби замоную вақту технология тағир ёфта истодааст. мо намегӯем ки арзиш коста шуд, лекин диломада ҳаст ки якҷоя ҷамъ шавем, баъзан ҷамъ мешавем. Лекин тақозои замон вақт аст ки имрӯз мутаассифона шояд дар дигар арзише ки пештар буд мусбӣ буд, ҳозир манфӣ шудагӣ. Як арзиш бегоҳ ба якта авқот мехӯрдем, агар бошадам ишкомо якта авқот ҳозир бошад, хай азбаски боё зиёд шудистан якумча дуюмча семаш бо торти ягон чиз када қариб 40% халқ касали қанд, касалои давлен шуда рафтааст. Пештар замон ба ин касало набуд. Аз ҳисоби арзиша мо тағир додем, тановулам ба ҳисоби тағир додем. Бо якта арзиши маънавӣ гӯем, пештар замон ба дара агар дарбостона як касон тақ кунад, ки мебаромад? Марди хона мебаромад. ҳозир кӯдако ҳозир девда мебарояд. шаҳр мешина. ӯ занак рафта мечи дара ким тақ кадост мегӯяд. ҳолонки ин арзиши беҳад ҳастави дини дунё беҳад сахт доданда не ҳозир келни хона рафта кем гуфта мекунад. ҳолонки пештар ҳар якта дароз ҳалқа буд. Тақ када гам ва мекард. Бале. Зулфини дар зулфини. то ҳамин якчанда ривоят мисолҳо ҳаст. Ин масъалаҳо просто вақт кам. Мо ин арзиша маънавиша гуфтам. аҳамият наметим. Чӯ аҳамият наметим? Ин арзиш ҳар як хона вақте ки мард зана мегирад, амоната гарднаш мегирад. Нам арзишти. Мо фақат арзиши моддӣ гуфтам, ки маънавишам бисёр ин тарафонда. ин чизо ман шумо ки гуфтед ки пеш чӣ хел буд, чӣ хел, аку ман мегӯям ки просто наскидка ҳамин чизое хотирам омада истодааст. барои чӣ зуд фаромӯш карда истоданд? Он арзишҳое ки хуб ҳазорсолаҳо аҷдодони мо хуб риоя карда меомаданд, имрӯз тағир ёфта истодааст. албатта дар ин мавзӯъ бисёр гапҳои хуб гуфта шуд. ман ҳамеро гуфтан ҳастам ки арзишҳои маънавӣ ахлоқӣ аз ҷавонҳо бештар тараф тағир ёфта истодааст. ин худи ҷавонҳо айбдор ҳастанд. ҷавонон худи ҷавонон айбдор ҳастанд, на падару модар. вақташон ва падару модар нисбати онҳо ғамхорӣ кардагӣ ва оро тарбия доданд, калон карданд, тӯй карданд, хонадор карданд, соҳиби хонаи дар карданд. ин падару модар мо дар ин ҷо айбдор карда наметавонем. дар ин ҷо бобоиҳошону бибиҳошам хизматҳои калон кардагӣ. ин ҷо худи ҷавонҳо, албатта на ҳами ҷавонҳо. ман бисёр мушоҳида менамоям, на ҳами ҷавонҳо. як гурӯҳ ҷавонҳое мебинам ки дар тӯи маърака, дар лаҳзаи тӯй, дар нӯлашон тамоки мечоканд. дар лаҳзаи тӯй дар байни мардум шида тамоки мечошанд. ва бояд берима биромада дар ҳавои тоза бояд тамоки чокад. ё нос мечоканд. ин ариёи одоб нест. ҷавонҳои калонсол 25 сола, 30 сола, 35 сола ин ҳеҷ рост намеояд ахлоқ ба. сони дуюмаш ҳамин ки ҳоланги ҷавонҳои мо бештар ба меишат дода шудагӣ. албатта ҳама як қисми ҷавонҳо ба меишат дода шудагӣ. ҳамин дар чойхонаҳо ҳамин оши ҳарифона, зиёфат ва бояд ҳамун зиёфатҳои маблағши хонашон ба фарзандҳо сарф кунанд бештар ба манфиати кор буд.
тамошобинони азиз, лаҳзаи реклама аст, бо мо бимонед. барои чӣ ана ҳамин арзишҳо, он тарбие ки пирони дирӯз имрӯз ба ҷавонон мегӯянд, ба идеологияи ҷавонони имрӯз камтар мувофиқат накарда истодааст? мо ба ҷавонҳо муҳитеро дода натавонистосем ки ҳамон тарбияи маънавӣ гирад. оддитарин чиз ҳамин пештар вақте ки ҳамин навбати домодшавие мегирифт, домоди навшудагӣ рафта аз миёнаш камарбанди сафеда гирифта ният мекард. ҳамина мо мазмунаша ҷавонои ҳозир ва фаҳмондоскимҳо не. ё ин ки духтар мазмунаша намедонанд, лекин риоя карда истодаанд, на ҳама вақт ҳозир давомаша мегӯям. хуб ҳамин духтар арӯс мешавад, яъне ният карда ҳамон кафши арӯса пӯшондани як дугонаш маънои онро дошт ки навбатро гирифт. ҳозир чӣ шуд? анмина мазмунаша намефаҳмем, мазмунаша ҷавон намедонад, мегирад аз ҳамон фарҳанги русӣ копия мекунад. арӯс мегирад, ҳамон дастагула аз қафояш меғуронад. мана ин чиз шуд. яъне мо бояд ҳамон чизҳое ки доштем маъноша фаҳмонем, фалсафаша фаҳмонем. хуб ҳамин ба қариби моҳи май буд, як нафар занг заданд, 50 гузаштаги синни солашон, хостгорӣ рафтанд. ҳамон соҳиби духтар модаркалони 80 сола доштанд. ҳамон кас ба хостгоро ҳамчун ҷавоб хуб як ҷуфт калӯш ва 2 кило навод дода фиристоданд. инҳо 2 нафар гирифтагӣ хостгоро омаданд, хонума нишаста, ина мазмунаш чӣ бошад, барои чи инҳо ин хел карданд. баъд ба ман занг заданд. хуб ман ҳам хай нафаҳмидам ки ин чӣ чиз аст. баъд 1-2 нафар масалан ҳамин информаторои худомо ҳаст, аз онҳо пурсидем. ин нишонаи розигӣ додани тарафи духтар буд? нишонаш дигар будааст. ман худам ҳам ҳамин домод ҳамин калӯша пӯшида никоҳ бараваду никоҳа ширин шавад гуфтани маъно доштааст. ана ин чизҳоя, ана ҳамин чизҳоя агар калонсоло масалан фарз кардем этнографҳо барояд фаҳмонанд халқ ба, ё ин ки мо тавассути телевизион, радио ҳозир масалан сахт самаранок нест. ютуб канал ба ҳамин чизҳоя агар ҷорӣ кунем, масалан ҳамин ҷӯроба рост карда намон, ин барои чӣ? оддитарин чиз менамояд. ё ин ки хокистару хокробия ба ҳам омехта накун. ин ҳам маданият, ҳам арзиш мешавад. ё ин ки барои писар оддитарин чиз, ҳамин ҷава агар 50 ҷавони ҳамин 18 соли агар ҷамъ куним, дасти ҳамаш ба тоқии миллӣ титим, ягонташ масалан шояд 1 ё 2 нафараш ҳамин тоқия дуруст бошад. ё ин ки ҳамин рӯймоли миллия бастан, озмун ташкил кардан дар кор. арӯси масалан беҳтарина озмунаша месозем, арӯси диёр озмун мекунем. домоди арзанда ҳам шавад. домоди масалан анъанавия насозем. хай кундакафонию ё дигар чизҳое мемонем, чизҳои вазни, лекин ҷузъиёттарина ҳамин оша хӯрдан, ош хӯрдани мардона чӣ хел аст, дастаки ош хӯрдан чӣ хел аст, ё ин ки масалан қадам монданам вақташанда гап мездан, қадамата калон када намон мегуфтанд, ё баъзе масалан сахт када гап зада говбоим почак намон мегуфтанд, ё ин ки шутурпон нашав мегуфтанд, шадапон нашав мегуфтанд. ҳамин гапҳои мо шумдаги, ҳамин чизҳои гуфтан дар кор. акнун ҳамин чизҳои гӯяндаш даври пештаранда насли калонсол, насли масалан ҷаҳондида буданд. ҳозир ана ҳамин насл вазифаи пештарӣ адо кард. дилама адо карда мешинам, бачи ким ки ҳова мегӯем, бефарқ шудем. ана ҳамин чиз агар ҷояша биёяд, яъне ки ходимои маҳалла буданд, занҳо гап мезиданд. ҳозир тамоми шаҳр ба ягон ходим ёфта метавонем, меёне ки ҳамин вазифаи ходимигиша иҷро кунад. масалан де лозим ҳаст хона мешавад. койвонӣ буд, ходим буд, бо байни мардакова масалан суфиҳо буданд, бо гап мезидиги одамҳо буданд. ана ҳамин институте ки анъанавӣ буд барои тарбия кардан, ин чиза барқарор кардан мо дар кор. ҳамин оддитарин чиз институти ҳавздорӣ, як ниҳоди ҳавздорӣ буд ки маҳалла ва ҳавзҳои чӣ хел доштанд дар кор. обдори ҳавз буд ки як гап мезад. ҳавзу мағзона напарто як санъати оба нигаҳ доштан буд. кани ҳозир ана ин чиза мо барқарор бояд кунем. ман ҳамин хел пешниҳод дорам ки дар назди комитаи муҳаллаҳо пеш аз масалан ҳамин як семинар ташкил карда ба таври пилоти 1-2 муҳаллаи гирифтан дар кор. ҳамин кайвониҳое ё ин ки ходимҳое барои занҳо тарбия кардан дар кор аз нуқтаи назари фарҳанги миллӣ. баъд аз мардҳо
بعد همه امین‌های هم مثلا حاضر امین‌های هم وظیفه‌شون فقط مأموری شده گرفتن پیشتر امین یک نصیحتگری محله بود که حاضر امین فقط همین یک سپرافکا دادن وظیفه‌اش یا دیگر کاری مأموری محله کردن. این چیزا ما اگر برقرار کرده توانیم بعد کمتر از یک محله از یک شهر تا به ملت میراد. همین سحر که خسته گرد حلوا آب پاشتن این عادت خوجند است. از مردمی پنجکل میگن دیگر جاها میگن خب مردمی تاشکند میگن که ما سحر خسته مثلا روی کوچه و آب شاشتن نزد دروازه و از خوجند یاد گرفتیم. الان از دیگر جا ما چیز گرفتن ما در کار است. کدام وقت به در کار؟ همون وقتی که وای اگر به فرهنگ خود ما موافق باشد رفتار و کردار ما به ضرر نرساند قبول کردن ما ممکن. لیکن امروز مثلا جهانی شوی نه این تاسو جهانی شوی میشد مثلا میرفتیم خب یگان عادتی آمریکایی میگرفتیم اما همسایه‌های نزدیکی که فرهنگش ما نزدیک همون چیز گرفتی استادیم. خب همین عروس و داماد آمد همین تویخانه و درآمد اتایتنا همونجا و رفته 4 تا همین کودکچه آمده قاشق کردی همون به اصل خوراندنش ضرور نی یعنی فرهنگ بیگانه یعنی ارزشی نو پیدا شد. همون اصله همون کودک میان تویخانه و نخوراند و عروس و داماد همون خانه و خانه بخت بدراندش دیگه شده یک دیگریش بخوراند. من این مهر و محبتش هم زیاد میشه. گذشته дар мавриди либос аллакай пешниҳод ҳам шудааст ки барои арӯсон либосҳои миллиро ҳам маслан пешниҳод кардан. ин ихтиёрӣ аст ва касе мехоҳад аллакай аввалин қадамҳо гузошта шуда истодааст ва арӯсон ҳам аллакай дарк карда истодаанд ки фарҳанги миллии хешро аллакай пеш баранд ва либосҳои миллиро ҳам шаби тои арӯсӣ он либосе ки бо аврупоии миллӣ камтар омехта карда як замонавӣ шудааст онро ба бар мекунанд. ва як масъалаи дигар инҷо ман бисёр мехостам то оғози ҳамин барнома мо камтар ҳамроҳи инҷо устодон баҳс ҳам кардем дар ҳамин идомаи андешаҳои устод. хуб дар баъзе аз оилаҳо байни зану шавҳар бисёр ба гӯш расида истода хусусан ҷавонон шавҳарашонро ако гӯён муроҷиат мекунанд. маслан нома шӯҳрат ако ё ислом ако. зан ба шавҳари худаш ако гӯён муроҷиат мекунад. инро мо бештар дар филмҳои ӯзбекфилм маслан тамошо мекунем ки ҳамсарон занҳо шавҳари худро михел муроҷиат ака мегӯянд ако мегӯянд. то кадом андоза ин раво аст, ҷоиз аст, дуруст аст? сухани устозҳо як охирин сухане ки муаллими башарият ҳазрати пайғамбар алайҳиссалоту вассалом ки дар ҳаҷҷатулвадо мегӯм охирон бор тамоми мусулмонҳои дунё ки во мехӯрданд ана ҳамон ҳадиси пайғамбар гуфта иншоалло баъд саволи шумо ҷавоб медиҳам. пайғамбари худо охирон бор ҳаҷҷатулвадо тамоми мусулмонҳои дунё ҷамъ шуданд. дар ҳамон ҷо ояти охирони қуръон нозил шуд ки пайғамбари худо бозгашташон ба сӯи худованда дарк карданд. дар ҳамон ҷо бисёр суханҳои муҳиме гуфтанд. аз ҷумлаи ана ҳамон суханҳои муҳими пайғамбар гуфтаги то рӯзи қиёмат умматони ман ҳамон маънавиёт арзишҳои маънавиётшонро гум накунанд гуфта як чизи бисёр бузурга баён карданд ки имрӯза барои мо шумо ин чиз дар кор аст. пайғамбари худо гуфтанд ки таракту лакум амрайни шумоён гуфтанд аз дунё гузаштани ман гуфтанд шумо хафа нашавед. ман барои шумо ду чиза дастур медиҳам ки агар ҳамин чиза шумо доред лан тазиллу абадо то рӯзи қиёмат шумо арзишҳои маънавӣ худо гум намекунед шумо роҳгум гашта намешавед гуфта пайғамбари худо таълим доданд. ҳамон ду чиз кадомҳо? пайғамбари худо гуфтанд ки китобаллоҳи ва суннати яъне қуръон ва суннати худ. ҳақиқатан мо имрӯз устозҳо ирод гирифтанд чизҳоро гуфтанд ба ҳамон сафҳаҳои қуръон ба сафҳаҳои ҳадисҳои пайғамбар нигоҳ кунем ҳаминҳо ҳаст. ҳатто рафта хона даромадан тартиби изн пурсидан то ҳамин масъало ҳамаш дар қуръон зикр шудааст. чунки аз ҳама ояте ки худованд дар қуръон нозил кард чӣ буд? аlyawma akmaltu lakum dinakum. имрӯз барои шумо гуфт тамоми чизҳое ки манфиатнок ҳаст ман мукаммал кардам гуфт худованд. баъд аз ин барои шумо ягон чизе нест, фақат шумо ҷустуҷӯ аз қуръону аз ҳадис кунед. ҳақиқатан мо ба гузаштагони худ нигоҳ мекунем, ба бузургони худ ҳамаш сарчашмаҳошон мебинем ки аз ҳамин қуръон аз ҳадис. вақте ки бо ташаббуси роҳбари давлат қуръони карим бо забони тоҷикӣ чоп шуд, маънеш чоп шуд, дар ҳамон ҷамъомате ки тавзиъи қуръон мешуд ман иштирок кардам. ҳатто ман ин суханҳоро аз худи ҳамон на ба воситаи ахбори умум на ба воситаи дигар аз худи роҳбари давлат аз забонашон вақте ки қуръон
چاپ شد گفتن که هدف چاپ کردن قرآن میدونید برای چی است با زبان تاجیکی به معنیش کده. این یکمش همین که شما گم نکردن ارزش‌های معنوی خود. حقیقتا درسته کردن. ما اگر در قرآن نگاه کنیم همین ارزش‌های معنوی ما نیگان ما همش از قرآن گرفته شده است. حتی پیش از قرآن چطوری که گفتیم ارزش‌های معنوی دین‌های سماوی همش در قرآن جمع شده است. دویمش گفتن که برای خاطر کار گناه از ثواب، حلال از حرام، حقیقتا این قرآن برای خاطر همین گم نکردن اما ارزش‌های معنوی نیاگان. حقیقتا ما با قرآن نگاه میکنیم همون ارزش‌های معنوی که در قرآن هست. در خانه رفتن، خانه را که کشودن، حتی الاذن ثلاث، پیغمبر خدا میگه وقتی رفته خانه را 3 بار، اگر میدونید که در خانه آدم است شما را اجازه در جواب نمیده شما گشته روید، چون نمیخواهد در اومدن شما را. حتی تا همین آداب ها در آیات های قرآن ذکر شده. اکنون با سوالی که شما مطرح کردید، البته دین مبین اسلام این دین تربیه، دین آداب، دین اخلاق، معامله بین پدر و پسر، بین مادر و دختر، بین همسر و بین شوهر، همه این چیزها را خداوند بیان میکنه. از اون جمله در قرآن 2 سوره بزرگ است، یک تا سوره نساء، یک تا سوره نور. یکی از خلیفه های عادل اسلام حضرت عمر رضی الله عنه میگن که همون عائله هایی که از تفسیر 2 سوره قرآن، سوره نور و سوره نساء با خبر باشند و ها با همدیگراشون معامله کردن نمیتوانند. هم زن مسلمان دختر مسلمان گفته، هم مرد مسلمان گفته. حضرت عمر حتی دستور دادن که پیش از نکاح کردن نوجوان ها همین 2 سوره را به ویها تعلیم دهید که از معنای این 2 سوره برخوردار شوند و تا آینده به همدیگر معامله کنند. وقتی که ما به تفسیر همون سوره ها نگاه میکنیم، در اون سوره ها البته احترام هست، احترام زن در گردن شوهر، شوهر در گردن زن، حق و حقوق همدیگر ذکر شده است، لیکن از نگاه انسانی و از نگاه شرعی و از نگاه درست. در همون جا در یگان جا نگفتن که شما یا که در حدیث های پیغمبر که همسرتون اکا گفته شما دعوت کنید، این نیست. این یک عرفی هست که برای احترام شاید که میگویند اما اساس اسلامی نداره. باید که فرزند کلانش، مثلا حاضر ما با اگر سیرت صحابگان پیغمبر نگاه کنیم، ام المؤمنین مثلا عایشه صدیقه حضرت پیغمبر رسول الله میگفتن، اما دیگه صحابه ها بهشون به نام همون فرزند کلانیاشون مثلا عبدالله ابن عمر همسرشون ابو عبدالرحمن میگفتن این پدر فلانه. یعنی خیلی فرزندهای کلانیاشون در از صحابه ها آمده است، از صحابه ها آمده است، اما به طریق یا که خواهر گفته، مثلا وقتی که این هم شوهرش اکو گفته دعوت کند و همسرش خواهر اپا گفته دعوت کند، این در اخلاق اسلامی نیست. چون این چیزها رو اسلام مفصلا بیان کرده است. حتی در وقت ازدواج میگویند که تا همون شیرخوره رضاعی بودنش وای به باید که به همدیگر نکاح کردن شوند. گفتن این چیزها از نگاه اسلام البته درست نیست. باز یک چیز دیگر رو من همینجا انیق کردم میخواهم، نام یکدیگر رو گرفتن روا است یا نه؟ زن و شوهر نام یکدیگر رو گرفتن مراجعه کردنشون، نام یکدیگر رو گرفتن هم در کتاب ها منع کرده شدگی نیست، لیکن افضلیتش اصحاب رسول الله میگن که به نام همون فرزندها دعوت کردن بهترش هوی است میگن. ай бас мегуфтанд дар гузашта низ мо дар калонҳои мо. акнун инҷо боз аз оғози барнома пешниҳод шуд ва ман бисёр мехостам ки дар фарҷоми барнома ҳам бозам аниқтар пешниҳод таклифҳои худро гӯед, то ки воқеан ҳам агар имрӯз ин арзишҳо риоя нашаванд, пагоҳ аз насли оянда мо чиро интизор шуданамо мумкин, чӣ бояд кард, мо чӣ кор кунем ки оянда шояд ҳамин тағир ёфтани арзишҳои маънавию ахлоқӣ боиси сар задани дигар падидаҳои номатлуб нашавад. марҳамат устодони азиз, пешниҳоди шумоён чӣ бояд кард? хуб, барои он ки арзишҳои ахлоқӣ, арзишҳои анъанавӣ, арзишҳои фарҳанги миллӣ аз байн наравад, як академияҳои махсус, як ба мисоли дар намуди маҳфилҳо ё ин ки кружокҳо ё ин ки масалан дар намуди муассисаи берунасинфие ки дар он ҷо муаллимҳое ки масалан мисли муаллима ки таҷриба доранд, рӯзгорро мефаҳманд, зиндагӣ мефаҳманд, ҳамин чиза масалан омезонанд. хушбахтона ман медонам ки хуб академияи муроди ҳаст. академияи муроди ҳаст, дар ҳамон ҷо
به همین چیز روی آورده ایستادند. مثلا آداب اویلاداری میآموزانند، مناسبت با پدر و مادر، آداب استاد و شاگرد که در سمینارهای مخصوص میآموزانند. انا همین گونه مؤسسه های ما بسیار کردن ما در کار. این یک راه حل مسئله. دوم راه حل مسئله، خب اون پدر و مادری که در بازار کار میکند، خب در کارگاه هایی که و فرصت ندارد، الکی و بندی مادیات شده است، برای فرا گرفتن همون گونه بچه ها در دست همه تلفن هست. خب در شبکه یوتیوب، در فیسبوک یا اینکه در دیگر شبکه های اینستاگرام، دیگر چیزهایی که همون نورس یا جوان میبیند، مخصوص رولک ها به زبان تاجیکی تهیه کردن در کار، نه با زبان ادبی مثلا سخت، بلکه با همون زبان تهیه کردن در کار که نورس فهمد، جوان فهمد. انا با همین راه ما مهری و یا به زبان تاجیکی هم زیاد کرده میتونیم و ملت شناختنش یاد میتیم. امروز همین در نزد جامعه تاجیکستان یک وظیفه کلان استاده است، ساختن ملت، تربیه کردن هویت ملی به هر کس، که این مثلا یک کار یک روزه دو روزه نیست، این باید منتظم در طول سالیان دراز رود. و ما اگر انا همین روز نسل حاضره در روحیه، در مثلا هویت تاجیکی تربیه نکنیم، در نتیجه مثلا گلوبالیزاسیون، جهانی شوی یا دیگر چی، این ارزش های هم از بین می رود. یک نسل می شود که خودش نمیشناسد و می تواند که حتی تاریخ بیگانه همچون تاریخ خودش قبول کند. این برای ملت خطرناک است. یعنی همین چیزا پیش راهش گرفتن نکن. این وظیفه مثلا یک تلویزیون نیست یا وظیفه یک دانشگاه نیست، این وظیفه کلی زیایان ملت است که باید ملت سازه. وقتی که ما ملت ساختن یاد میگیریم، ملت بعد ارزش‌های بلند به وجود میآورد. تشکر، سلامت باشید. تشکر. در مؤسسه های تعلیمی و در دانشگاه های عالی درس فرهنگ عائله‌داری یا فرهنگ خانوادگی زیاد کرده شود و دیگرش در نزد همین مؤسسه های عقدی نکاح، شاید چخیلی که اینجا استاد گفتن، یک سمینار، یک محفل دائم و عمل کننده باشد که اونجا داماد و عروس های آینده را فرا گیرد، بگذار خوشتامن ها نیز اشتراک کنند و درباره مناسبت کلین و خوشتامن در عائله، فرهنگ خانوادگی، رفتار و کردار کلین یا کی کلینی بهترین میگن و همین گونه موضوع ها را فرا گرفته همین نسل نورس را اصلاح کردن در کار و برای عائله‌داری آینده ما باید همه طرفه یاردم کنیم، چون که این یک عیب خانواده نه، این درد جامعه است. امروز تکلیف من همین است که در توی عروسی دامادی خصوصا دخترهای تاجیک لباسهای ملی را به بر گرفتن نهایت کاری زیبا میشد. لباسهای ملی این از تاریخ مانده است. ما حتی قراری حکومت جمهوری تاجیکستان درباره واژه رونده که اثر از بافی چند تا کارخانه کار میکنن، متریال استحصال میکنن. بگذار دخترای عزیز ما لباسهای ملی خود را پوشند. باشد. تشکر، سلامت باشید. همین جوانکای ما، مرحمت، از برنامه امروزی ما به چه خلاصه آمدید؟ بسیار میخواستم شما رو شنوم. من به گفتی معلمه یک علاوه داشتم که در وقتی مکتب خوانندگان در صنف 11 معرفتی عائله‌داری را میخوانند، اما در آن وقت نه آنقدر خوب میفهمند که این معرفتی عائله‌داری چیست و چرا لازم اصلا در صنف دهم و با گفتی استاد نیست شریک شدن میخوام که نه فقط جوانان رو باید عیبدار کنیم که حالا ارزش معنوی رو گم کرده شدن، زیرا وقتی که کالانسالون به آنها نفهمانند، آنها از کجا میفهمند و وقتی که نمیدانند خود رو برای فهمیدن دیگر دانش‌ها، یعنی از دیگر کشورها میگیرند. آموزگارمون به ما گفته بودند که این با یک فرزند 7 محله پدر مادر کرده میتوانند. در تربیه یک فرزند اهل محله مسئول است. بعضی فرزندان به این مسئولیت کرده نمیتوانند. فن معرفتی عائله‌داری از مکتب ها برداشته شدگی بود. یک وقتا برنامه های مکتب ها نو شده، همین خیلی شدگی بود. لیکن در 5-6 سال اخیر از دیگر معرفتی عائله‌داری برقرار شد. برای آنکه بعد از صنف 9 خوانندگان اکثریتشان میروند
мактаби тамом кардан дигар коллеҷҳои дигар ҷойҳо мераванд. барои ҳамин дар синфҳои нӯ ба фикрам хононда мешавад. лекин ман мехоҳам ки ҳамчун мана омӯзгори собиқадор ки маърифати оиладориро шахсоне дарс диҳанд ки онҳо дар ҳақиқат маърифати оиладориро фаҳмонда тавонанд. дар ҳақиқат духтаро дуруст гуфтанд ки имрӯз ҳам ҷавон ҳастанд, ҳам ин қадар ба ин мавзӯъ аҳамият намедиҳанд. вақте ки муаллими ҳамин сахтгиру он чизро худ дуруст сарфаҳм меравад дарс медиҳад, аз вай бисёр ҳам маърифати зиёд гирифтанашон мумкин аст. ҳоло мана 50 сол шуда бошад, 30 сол пеш ман мактаби 24 муовини директор оид ба тарбия будам. дар ҳамон ҷо 30 сол пеш маърифати оиладорӣ дар ман буд, дарс медодам. ва ҳамон хонандагони ман мегӯянд ки маълима ҳамун ҷаҳонда шумо аллакай кай медонистед ин хел шудани ҳодисаи воқеаҳоро ки мо ҳамон тарбияи шуморо гирифта имрӯз раҳмат мегӯем шумо. ва охир гӯш кардани мусиқиҳои ҳархела ҳозиринҳо баъди 2 сол шавҳар кунад, пеши шавҳараш ё пеши ваяш ба мусиқиҳои дигар кишварҳои монда гӯш намекунад. албатта бо ҳамун насиҳата гӯш мекунад, модар гӯш мекунад, падара гӯш мекунад. ана ҳамин чизҳо дуруст гуфтан муаллим. мо як маҳфил сохта намо дар кор аст. дар шаҳри хуҷандми, дар студии шумҳоми ҳамин хел маҳфил кушодан дар кор аст ки ана ҳамин хел кӯдакона мо дарс дода истодем, дар мактаб дарс метим, дар донишгоҳҳо дарс метим ва шунидан кай бувад монанди дидан. вақте ки инҳо ки боз дар ҳамин маҳфилҳо суҳбати ошкор мекунем, таклифи ман ҳамин чиза мана дар идораи фарҳангми, дар телевизионҳои шаҳрию вилоятиҳоми мана ҳамин афсона гуфтан ки тиян бачаҳои мо аллакай як роҳи дурустба бурда метавонем. ҳамин дар телевизионҳои мо телевизиони бисёр дорем. бисёри мултфилмҳои ба мазмуну бемазмун намоиш дода мешавад. ба ҷои ҳамонҳо як кас баромда якта афсонии гуфта, ҳамо афсони маънӣ дод када дуруста как фаҳмонда ҷиҳати тарбиявиша имрӯза ҳаёташ ба мувофиқ када гапзанон кунада кад беҳтартар мешавад. мефикр ташаккур, саломат бошед. марҳамат устодони азиз, хулосаи шумо аз барномаи имрӯза шуморо мешунавем. пайғамбари худо гарчанде ки то рӯзи қиёмат мешудагӣ илми ғайба намедонистанд, аммо баъзеҳош худованд ба воситаи ҷабраил ба пайғамбар хабар дод. аз он ҷумла имрӯза ба намин тараққиёти технику пешравию дар ҳамин вақт тарбия кардани фарзанду нигоҳ доштани арзишҳои маънавию динирам пайғамбари худо баён карданд. як рӯз назди саҳобагон нишаста буданд, пайғамбари худо ихвони гуфтанд, бародарони ман гуфтанд. саҳобагон ҳайрон шуда гуфтанд ки ё расулаллоҳ, гуфтанд мо бародарони шумо мо нестем, мо ҳамсӯҳбатони шумо ҳастем, мо дӯстони шумо ҳастем, во бародарони шумо киҳо ҳастанд гуфтанд. акнун пайғамбари худо ҷавобашон бинед. пайғамбари худо гуфтанд ки як замон мешавад маънавиёт коста мешавад, дар ҳамон вақт маънавиёташона медоранд, фарзандҳошонро тарбияи солим медиҳанд. даст тарбия додан хело душвор аст. ан ҳамин замон аст. тарбия додан хело душвор аст. барои нигоҳ доштани арзишҳои маънавӣ фарҳанг хело заҳмат кашидан дар кор аст. гуфтанд пайғамбари худо бародарони ман ҳамонҳо ҳастанд. аз ин маълум мешавад ки ин башорат барои ҳар яке мо ва шумо ки дар ҳамин вақт зиндагӣ мекунем ҳамин аст ки мо ва шуморо пайғамбари худо мартабаи он шахсоне ки дар ҳамин замони душвор маънавиёташонро аз даст намедиҳанд, арзишҳои диниро аз даст намедиҳанд, тарбияи ахлоқи ҳамидии фарзандҳо ба аҳамият медиҳанд, пайғамбари худо барои вайҳо беҳтарин мукофотан гуфтанд бародарони ман ҳастанд. акнун дар бораи албатта пешниҳоде ки инҷо устозҳо карданд, алҳамдулиллоҳ аз шарофати истиқлолият бисёр чизҳо ҳозирам мо ва шумо агар ҳаракат кунем, боз ҳамон арзиши маънавиёти гузаштагонро боз ҳам мустаҳкам мекунем, бо нигоҳ медорем. шояд ки ба дараҷаю мартабаи вайҳо нарасем, лекин косташавиш ва ҳаракат кунем агар мо роҳ намедиҳем. чунки аз шарофати истиқлолият бисёр китобҳои мазҳабӣ, ахлоқӣ бо худи супориши раиси ҷумҳур дар сирати имом абу ҳанифа, васиятҳои имом абу ҳанифа, китоби фиқи имом абу ҳанифа, сирати имом абу ҳанифа, ҳаминҳо чоп шудагааст. агар мо аз ҳамин китобҳо истифода барем, иншоаллоҳ мо дар оянда ин қадар дараҷаи арзишҳои маънавӣ фарзандони мо паст намешавад. чунки мо агар ба ин чиз агар бепарво шавем, албатта ин чиз худ аз худ коста мешавад, он вақт душвор мешавад. барои хотир ҳаминам ҳар як падару модар, ҳар як бинандагони азизе ки аз ин барнома мо шумо мебинанд, дида истоданд, албатта ба вайҳо китобҳои бисёр хуб
дар дуконҳо бо иҷозати ташхиси кумита оид ба корҳои дин баромада истодааст. албатта бинан ҳамон китобҳоро ки дар ҳамон китобҳо агар ташхиси кумита оид ба корҳои дин бошад, ҷо мутахассисо ҳастанд, аз рӯи мазҳаб, аз рӯи қуръону ҳадис он китобҳоро месанҷанд, баъд иҷозат медиҳанд. албатта аз ҳамон китобҳо истифода баранд, иншоалло ин оянда бо тарбия бо афзал мешавад. ташаккур, саломат бошед. марҳамат, чӣ хел ҳамин арзишҳои маънавию ахлоқиро нигоҳ дорем? пешниҳоди шахсии шумо. мо як чизе нафаҳмидостем ки он ҷавононе ки мо имрӯз ганда мегӯем ки маънавиёт коса шудааст, фаду ваҳо калон шуда боли мова управляющий идоракунанда мешаванд. дирӯз ман интернет мехонам ки через 10 лет у нас будут бабушки с татуировками. ҳозир духтарое ки дасташон ба ҳархел нависанд ё писарое ки то ҳамин ҷои фасон када мебуранд, писарое ки ҳалқа када мегарданд, баъди 20 сол ваҳо бобо мешаванд, баъди 30 сол 40 сол. агар ҳамонҳо ҳозир маънавиёте даст ба нагиранд, ваҳо худашон ӯсиса ҳеҷ киме тарбия када наметавонанд. мо ҳамина нафаҳмидостем, агар ҳама мо сарҷамона агар қӯш нашавем, наметавонем. фадо мо меғӯтим. чхелки исломҷон гуфтанд моддива меғӯтим. мо нафаҳмидостем ҳамона. пеши маълум мебиём мегӯям ки ман серкор, бачама тарбия кунед. гуфтам шумо интересен будед. ман пулаша додосам, мошин хирида додагӣ, хона хирида додагӣ, ҳисобаш мебурад. не гуфтам. шумо фадо 60-70 ба буроед. гуфтам бачатон болотон ба калон мешавад. гуфтам шумо уже якта 70 гаштед. писаратон ягон тарбияш нест. ҳақорат ки гап мезанад. шумо як пиёла чой намебиёрад. лекин шаби то гули калона будагӣ, почкашони мучикадаги падару модарию, фадо якта вай намебиёрад, як чайнак чоя. Чӣ агар ҳама удобсаш алоида. хонашон алоида, чхел ки мена дӯсто гуфтан катечкада мондагӣ, мабразашам ҳамун ҷанда, душам ҳамун ҷанда, кухнячам ҳамун ҷанда, падару модар дигар хонада, удобса када додагӣ кели намебурон. писар намебурод пеши падару модараш ба гӯрез салом алейк кадам ба ки хони ман алоида ку гуфта. сони пеши ман мебиёрд мегӯям ки устод ина ҳисобши ёфтед. ман гӯям шумо куҷо будед? ҳама удобсаши кунам гуфта кор кадам. ман гӯям писаратона не, шумо калатон якта задан дар кор ки шумо бефаҳми беақле кадед ки ман ёш будагӣ ман ҳисобаш мебурод. ҳозир шумо пир шудед, бевақт шуд. чунки шумо маънавиёта додагӣ не, шумо хонатон ба дағалона аяш кади атнасиса кадаги як модари фарзандатон ба доғ мезанид, ҳақорат мекунид, дашном мекунид. писаратон вай дидоз фадо хеса писаратон келинатон ба додгӯ пеши ман ба мебиёред. ин келин ба сахт резоси ин ҳисобши ёвед. шумо чӣ хай якун ёшигида мекадем де. ман нарезултам. мо нафаҳмидостем де агар мо ҳозир нақабем, фадо қибда наметавонем. моям калон шудем, маълимаям калон шуданд, устодоям калон шуданд. ҳозир ёшо агар мо гап занем гар ҳама мегӯяд ки нататса хондосанд мегӯяд. агар қаватуҷо мани духтарако активистҳои овади шинонед, гӯё ки ӯ бародаро, агар мо ҳозир ҳамун ахлоқа даст ба нагирем, фадо бачи мо сари мо чӯмоқ мешканад. ҳозир мо гирем ҳамуна, битон сарҷамона кунем. ман чанд дафъа шумо мада худатон шоҳид маслиҳат дода будам ки ҳамин центри ЗАГС маркази ҳамун никоҳ ба пеш аз зану шавҳар шудан як маҳ пеш ҳамин подпис мекунанд. хун кудон духтароя, писароям хун кудон. ман рафта дарс гузарам. фаҳмонам ки як маҳ амал мекунад, намедонам давоми чанд як маҳ пеш ябор гап занем ки ябор фаҳмам ки ваҳо тӯрими неми ҳамуна мегӯям пеш аз якта кадан ябор шиноду суҳбат кадан навкури интересатон чӣ хел ҳаддутон точки соприкосновениятон ҳайми. когда зану шавҳар мешинаду суҳбат када наметавонад занаш кади. шумо мешиниду шавҳардон ки общи интересатон нестад. шавҳардон мешинаду полностью дар бори мошин гап мезанад, шумо мешинед дар бори сиёсат гап мезанед. мубайма ҷанҷол мегӯяд ки даната пӯш фалони бисмадони мегӯяд ки шумо бефаҳм, шумо якта мошинатон бошад шуд. тамом оила вайрон. ин мубайма фарзанду психикаш вайрон мешавад, чунки фарзанд намедонад тарафи ваш шавад, тарафи дадор шавад. вай гаранг мешавад, дута шуда наметавонад ку. сони гаранг мешавад ки чоқ кунем. ман мегӯям уже бевақт шуд, калтар дароз шуд. узр. фаҳмо, ташаккур. ман мехостам ки ҳамин арзишҳои беҳтарини хуҷандшаҳр маҳалба истад. чунки ман намедонам ҳоҷи бобо мумкин таҳсиқ кунам. як рӯз ин мусулмоно рафтагӣ миср баю мисба шояд ки имом молик бошаме, имоми аъзам бошаме, ҳамроҳ медарон ҳам маҳалабаю як мешунам ки як бузург ташкилкунанда маҳсаб омадиянд. метавонам як пурсима аз саволоме тем кун. як кас омада савол кард,
мебахшитона ҳамин маҳал ба имоматон ҳаст гуфтиян. Аҳмона рафта пурситон гуфтиян. Ина бинед ки ҳамин худа одами бузург фатво надодагӣ. Масъали иҷтимоӣ ҳам маҳал ба надод ки рафта пурситон аҳмона гуфтиян. Яъне агар мо ин маҳали худомова ҳама чӣ хел арзиш хоҳад биёрад, он гоҳ мебахшида ҳаёт дига хел мешавад. Акун дуюм масъала. Исломҷон мана ҳоҷибой бисёр суханҳои беҳтар мегуфтанд барои роҳи ҳалли масъала оянда. Мо бояд ба пеш нигоҳ, самти пеш нигоҳ кардан ба ин чӣ? Ҳозир метод опережения мегӯянд. Бояд мо ҷараёни деда тонистон накун ки ҳамин чӣ оварда мерасонад. Чӣ ба оварда мерасонад? Ҳамин арзишҳои тағир ёфта истодагӣ. Мо ҳозир қафо монда истодем. Ҳо чӣ гуфтам моддӣ пеш рафтост, маънавӣ қафо рафтост. Мана ислом ва акоям гуфтанд ки бой дарбоши бендага метарсад авой зарур зеврушо дорайдага ҳаққорду даштом. Ё бачанд компютераш нест. Мана михел гӯед ин қафомонӣ ва иҷозат додан дар кор не. Мо бояд ҷамъияти чӣ гуфтам маълума ҷомеаи шаҳрвандӣ ташкил кунем. Ин вазифаи давлат нест. Давлат амнияти таъмин кунад, хӯрокворӣ таъмин кунад, лекин маънавиёта баланд барсо ин ҷомеаи ватандӯстӣ, ҷомеаи шаҳрвандӣ ин вазифаи ҳар яки мо. Бояд ҳамин ҷомеа ташкил шавад. Аз Тошкан омад якта хонавода ана фалон сабак гирифта рафта пурсиданд ина аз куҷо ёфтӣ гуфта. Ин анъана аз куҷо гирифтӣ? Тага мехлат ҳамсоя мекунад. Ҳамин ки дидед ки ними шаҳр ҳамин кор дидед ки аз як тараф мебахшидону осон шавад, танзим шавад ки мо бардошт мо бо ҳамин мушкилҳои нав ба навро эҷод кард. Ин мумкин не охе. Ҳамин гуна арзишҳо пайдо шудан гар ҳамина барҳам дода шавад. Пас коста намешиду тараққиёт роҳи худаш ки мерад. Фикри ман ҳамин хел агун гуфтаниҳои зиёд дарам, вақти ҳамамо кам шуд. Хай узр ҳамин хел ва китоба зиёд кунем, китобаи маънавиёти ки чӣ ҳоҷибо гуфтанд. Маҳфилоро мана конференсиё ташкил кунем. ҷамъияти албатта ин ҷамъияти ташкил каранда кор бигзор ба ин ҷамъият ҳама гуна табақаҳо одамо биён. На танҳо интеллигенсия ва ҳама гуна. Чунки ҳозир ҳамин хел ҷамъият сохтем ки манфиати ҳамаи дидан накун. фаҳмам. Ташаккур. Дар ҷанбасти барномаи имрӯза гуфтанӣ ҳастам ки дирӯзро омӯхта ояндаро сохтан лозим аст. Агар мушкилоти имрӯзаро нодида гирем, пагоҳ барои ислоҳаш дер шуда бисёр арзишҳои бебаҳои маънавию ахлоқиро аз даст додан мумкин аст. Агар дар шуури ҳар як фард риояи меъёрҳои ахлоқиро ҷой кунем, пас тарбияи наслҳои оянда хавфу хатар эҷод карданаш ғайриимкон мешавад. Боқӣ аз барномаи имрӯзаи мо хулосаи муҳиму лозимаро худи шумоён тамошобинони азиз бароред ба қазовати шумо мегузорем. Барои иштирокатон дар ин барнома арзи сипос. То барномаи дигар дар паноҳи худо бошед. Хайр.